ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як амволи тиҷоратӣ, яъне мағозаи фурӯшӣ дар соҳиле. Макони хуб, макони салхин. Аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Корвон. Инҷо бошад мости 46 ва бинои имрӯзаи мо бошад мана ҳамин бино дар ошёнаи якум. маълумоти пурра оиди амволи тиҷоратӣ дар поён лутфан хонед. қисми фурӯшӣ аз ин ҷо сар шуда то мана ҳамин хат. ҳамин ҷо фурӯшӣ аст 65 метри квадратӣ. инак навор ба охир расид. Ташаккур ки бо мо ҳастед. Ташаккур ки SKSZ-ро интихоб мекунед. Саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотиррасон менамоем ки аз мо танҳо реклама. ҳангоми додугирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бодиққат бошед. хона харидани ҳастед ва ё хона фурӯхтани ҳастед, пас ба мо занг занед. мо дар хизмати шумо. SKSZ, боз як хонаи дигар.